ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё зиёд кардани риш ё нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё кам кардани вазни худ ба шумо кӯмак мекунад. Доставка ба ҳама шаҳрҳо дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодааст. Як хабари фаврӣ баҳри ҳама муҳоҷироне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд, яъне баҳри мигрантҳо, як осонии дигар аз ҷониби Федератсияи Россия боз оиди ҳуҷҷатгузорӣ дохил карда шуд. Чӣ хеле ки ба ҳамаи мову шумо маълум буд, бо сабаби ана ҳамин беморӣ Федератсияи Россия то 15 июна баҳри муҳоҷирон, баҳри мигрантҳо озодиву ана мақсад осонӣ пешниҳод кардаги буд, ворид карда буд, озод шуда буданд аз супоридани патент ва баъдан сар карда аз 15 июн боз патент меспоридан муҳоҷирон ва озод шуда буданд аз регистратсия кардан, яъне то 15 сентябра муҳоҷиро озод буданд аз регистратсия ва хушбахтона имрӯз дар бо қарори Федератсияи Россия боз бо хабари министри ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода як хабаре биромад ки муҳоҷирон ҳамашон то 15 сентябра аз супоридани патент озоданд, яъне ки ана ҳамин рӯз ворид шид, ана ҳамин рӯз ҳамин қарор аз ҷониби Федератсияи Россия баҳри ҳамаи муҳоҷирон биромад ва ирам як дастгирии Федератсияи Россия баҳри ҳамаи мигрантҳо аст. Иҷада новобаста аз миллат, яъне ки тоҷик, узбек, қирғиз чӣ мигранте ки дар Федератсияи Россия ҳастай то 15 сентябра ҳам аз регистратсия ва ҳам аз супоридани патент озод шудагиянд. Инак ҳамин буд хабари имрӯзаи мо, бародарони азиз. Ягон савол боша, саволҳои худтона метавонем пешниҳод бикунен ва видеоҳои нави мора интизор бошен. Дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунен. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.